Ассалому алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Ма як ду сухан дар бораи безвисти пропавший гап мезанам аз воинский часть, аз военкомат, ба наздикони вай, ба падару модару, ба зану фарзанду, ба бародарошон хабар медиҳанд, яъне извещение роӣ мекунанд ки фарзанди шумо безвисти пропавший. Бисёр бародару, бисёр падару модару дар личка, дар инстаграм, дар телеграм, дар бисёр ҷо менависанд, роӣ мекунанд. бисёри ҳамеора успед намекунем ки ҷавоб битем, барое ки як чиза фарз мекунам. Фарз гуфтаҳои худованд аст, чизе ки худованд гуфтааст, мо бояд вайро иҷро кунем. алҳамдулилло, мо мусалмон ҳастем. Суннат кардаи паёнбар аст ва ҳадис гуфтаҳои паёнбар аст ки мо бояд вайро иҷро кунем. Яъне қарз, ассалому алейкум ва раҳматуллоҳ, як бародаре ки бародари муъмини мусулмоне ки бар як бародараш роӣ мекунад, вай бародар дар сари вай бародар қарзае ки саломи вайра але гардона. Барои ҳамон қарз дар қиёмат намонам. Ма дар ҳамин видео ҳозир як гап мезанам. Безвисти пропавший ин маъное надорад ки вай вақте ки шумо извещение гирифтем вай дунё гузашт. Ин маъноро надорад. Безвисти пропавший ин ҳамон маъное дорад ки фарзанди шумо, яъне бародари шумо гум шид. Гум ба кадом маъно? Яъне ки вақте ки боец дар зони специални военни операция боевое задание мерад, ё ки позиция мерад, ё ки снаряд мебара, авқот мебара, ай связ меброя командираш кади рафтеса ки рацияша гум мекунад, ё ин ки раҳша гум мекунад, обратно омадан наметавонад, ё ки боевое задание мера, ҳолатҳое ки дрон меояд ба саршона, ё ки артиллерия мисол снаряд меояд, ҷошона алиш мекунанд, ҷое ки пештарашона дигар тарафо медаванд, мегирезанд, ба ҷо мешаванд. Кати командирошон алоқада баромадан наметавонанд. Командирошон муддати чанд рӯз мекуванд. Шумо вақте ки алоқа натонистанд бироварда кати сарбозошон дар ҳамин полке ки хизмат карданд, дар батальоне, яъне дар бригаде ки хизмат доранд, дар ҳамон ҷо якта сотрудник уҳдадоре ки ба падару модари хештаборе ки дар анкета навистагия бояд занг зана, хабардор кунад ки фарзанди шумо безвисти пропавший, яъне дар алоқа нест, то муддате ки командириш биёваша ва командирош вайра далши боши кофтанг мегиранд. Вақте ки ёфтанд бо занг мезананд ки фарзанди шумо ёфид. Мумкин ки ранение гирифтагия, дигар сарбозо вайра ёфтагиян, первый помощь кардагиян, бурдагиянаш госпитал. Госпиталода меғалтанд, контузия меқапанд, воински частошона намедонанд ки дар куҷо хизмат кардагиян. Ки ба госпитал хабар диҳанд, госпитал командирш да хабар бидиҳад ки сарбозо дар ҳамин ҷай. То ёфтани ҳамон воински части ҳам сарбоза госпитал вайра лечение мекунад, дар ҳамон госпитало ва ё хованд. Хелиша шиданаш мумкин аст. Ай дунё гузашта боша, эвакуатсия кардани боеца командираш безвисти пропавший хабар медиҳад.